рақибони дастаи мунтахаби наврасони то 17-солаи Тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳон 2025 муайян шуданд. маросими қуръакашии чемпионат 25 май дар шаҳри Давҳа баргузор гашта, онро барандаи ҷоми ҷаҳон дар ҳайати якачини Олмон Юлиан Дракслер ва собиқ бозигари мунтахаби Қатар Абдулазиз Ал-Сулайтӣ гузарониданд. имсол мусобиқа дар шакли нав сурат мегирад. дар он 48 даста ширкат мекунад. дар натиҷа 12 гурӯҳ таъсис ёфта. якачини наврасони Тоҷикистон шомили гурӯҳи Ай шуд ва акнун бо дастаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Буркина Фасо ва Чехия нерӯ месанҷад. 2 дастаи беҳтарин аз ҳар гурӯҳ ва инчунин 8 дастаи беҳтарини ҷойҳои сеюм ба даври 8 якниҳоӣ мебароянд. ёдовар мешавем, ки чемпионати ҷаҳон миёни наврасони то 17 сола аз 3 то 27 ноябр дар Қатар баргузор мешавад. бозиҳо дар 8 варзишгоҳи шаҳри Давҳа сурат мегиранд. از یولیان درکسلر خب از عبدالعزیز السولایتی